ассалому алайкум мардуми сарбаланди тоҷик. имрӯз мавзӯе ки ба ҳамагон хело азизу азиз аст суҳбат мекунем. модар калимаи муқаддастарин, зеботарин, ширинтарин ва дилангезтарин мебошад. меҳру муҳаббате ки модар ба фарзанд дорад, касе онро дода наметавонад. модарон шабу рӯз дуо мекунанд ки фарзандонашон сиҳату саломат бошанд. модар фариштаест ки худованд баҳри мо ато кардааст. дар зери ин ҳарф ки аз 5 иборат аст, чӣ қадар меҳру муҳаббат, бузургӣ, хоксории модарро ма бар Аллоҳ мебинем. модар. ин 5 ҳарф дар ҳар як ҳарфаш чӣ маъниҳое вуҷуд дорад? аввал, моҳ. модар ба монанди моҳ ҳар торикие бошад рӯшноӣ меандозад. дуюм, одам. модар одам таваллуд мекунад, ки дар тамоми олам ин одамҳо зиндагӣ ва фаъолият мекунанд. сеюм, дарё. модар ба монанди оби дарё доимо дар талоши зиндагӣ аст барои фарзандон. абр. чашмони зебои модар ба монанди абр гоҳо метавонад оби ғаму андӯҳ ва гоҳо оби ашки хурсандиро аз чашмонаш ҷорӣ намояд. панҷум, роҳ. модар тамоми умр раҳпои мо фарзандон аст. меҳри беҳамтои модар ба мисли хуршеди олам аст. модаро, шири сафедам додӣ, дунё ба умедасту умедам додӣ. то бар сари ман чӣ ояд аз бешу камӣ, ту дар сари гаҳвора навидам додӣ. дилам хоҳад равам бар кӯи модар, вуҷудам пур шавад аз бӯи модар. тамоми рӯи дунёро бигаштам, надидам рӯи хуш ҷуз рӯи модар. эй модари ҷон, нома саломам бифирист, як фотиҳаи нек ба номам бифирист. дар мулки мусофирӣ шудам пазмонат, аз танӯри тасфонат як кулча ба номам бифирист. зиндагиро дӯст дорам аз барои модарам, аз барои он ки модарам ҳаст болои сарам. эй худои меҳрубон, ту нигоҳ дор модарам, ман бубинам доимо хандаҳои модарам. аё ай модари зорам, сухан сар мекунӣ ё не? бигаштам дар ғарибиҳо, ту бовар мекунӣ ё не? суханҳои ту бар гӯшам, ҳама меҳри ту бар дӯшам, ки бе модар ҳама хор аст, ту бовар мекунӣ ё не? ту имшаб омадӣ ба хобам, сарамро сила кардӣ, зи дидори ту ман шодам, ту бовар мекунӣ ё не? худованд ҳамаи модаронро нигаҳбон шавад. паноҳи ҳамаи шумо азизон ба худованд.